мусобиқаи байналмилалии оид ба ҷиу-ҷитсу дар толори варзишии муассисаи давлатии мактаби ҷумҳуравии маҳорати олии варзишӣ оид ба намудҳои таеквондо баргузор гардид. ёдовар мешавем ки ин сеюмин мусобиқаи сатҳи байналмилалӣ дошта буда бо дастгирии федератсияи осиёӣ дар ҳамкорӣ бо федератсияи миллии ҷиу-ҷитсуи бразилиягӣ ташкил гардид. мусобиқа байни кӯдакон, наврасону ҷавонон ва бузургсолон гузаронида шуд. сабқати мазкур ба ғолибон имкон медод то соҳиби имтиёзҳои рейтингӣ ҷиҳати ширкат дар мусобиқаи ҷаҳонӣ оянда гарданд. дар ҷумҳурии Тоҷикистон ин бори сеюм аст ки ҳамин турнир байналмилалӣ оид ба намуди риштаи варзиши ҷиу-ҷитсу дорӣ гардида истодааст ки ин таҳти AGP тур мегӯянд ки ин ҳам як ширкати промоушни ҷаҳонӣ дар тамоми рӯи дунё ҳамин турнирро баргузор гардишта истодаанд ва инчунин дар шаҳри Душанбе ки дар якҷоӣ бо Федератсияи Аморати Муттаҳидаи Арабистон ҷиу-ҷитсу ва Федератсияи миллии ҷиу-ҷитсу Тоҷикистон ин турнири кушоди байналмилалии шаҳри Душанбе дорӣ гардидааст ба таври онлайн сурат гирифта истодааст ки ҳар як натиҷаҳои ин варзишгарони тоҷик дар арсаи ҷаҳонӣ дар рейтинги ҷаҳонӣ онлайн натиҷаҳои онҳо ба ҳисоб гирифта мешавад ва техникаи малакаи онҳо ва ҷиҳати классификатсиони онҳо хеле дар арсаи байналмилалӣ қабул карда мешаванд. дар сабқати байналмилалӣ ҳар як варзишгар саъй мекард то бо истифода аз усулҳои маъмули ҷиу-ҷитсу имтиёзҳои лозимаро соҳиб гардаду ба ин васила узви дастаи мунтахаб шавад, зеро танҳо бо ин роҳ метавон дар мусобиқаҳои байналмилаливу осиёӣ ва ҷаҳонӣ иштирок намуд. мусобиқаи навбатии байналмилалӣ ба яке аз дастпарвари муваффақи федератсия Мансур Сабуров омад кард. ин мусобиқа барои ман тайёрӣ ба чемпионати ҷаҳон буд ки дар Аморати Муттаҳидаи Араб баргузор мегарданд. ман тӯли 4 сол мешавад ки машқ тамрин мекунам. дар чемпионати ҷаҳон ҳадаф дорам ки қаҳрамон шавам ва бо медали тилло ба давлатам биёям. дар мусобиқа Алиҷон Расулов ширкати фаъол дошт. ӯ машқу тамринро аз мураббии ҷавон Алиҷон Давлатов омӯхт. ширкат дар чунин сабқат барои вай маротибаи аввал набуд. масалан дар мусобиқаи ҷумҳуравӣ ки моҳи гузашта баргузор шуд, аз худ таассуроти хуб боқӣ гузошт. чун мусобиқаи байналмилалӣ буд, бо тайёрӣ пухта омад. аз ин рӯ мусобиқаи навбатӣ ҳам ба Алиҷон бобарор гузашт. ёдовар мешавем ки Алиҷон дар чемпионати ҷаҳон ҳам иштирок кардааст. من سال 2019 به امارات متحده عرب رفته آنجا جای دوم رو اشغال نمودم و من حاضر میباشد در این تا دوشنبه که تورنیر AGP میگذره من در اینجا جای اول رو گرفتم راخه به چمپیونات جهان گرفتم که این مسابقه در ابودای برگزار میشود و من آنجا برآمد میکنم. هدف من قهرمان شده و با مدال برگشتن است. сабқати ҷумҳуравӣ ба бародари хурдии Алиҷон Абдуфаттоҳ низ бобарор гузашт. мавсуф ҳам ба мисли бародараш машқу тамринҳои ҷиу-ҷитсуро зери роҳбарии мураббии Алиҷон Давлатов мегузаронад. иштирок дар мусобиқаи ҷумҳуравӣ барои ӯ ҳам маротибаи аввал набуд, чаро ки барҳо дар ин гуна сабқат гӯштин гирифтаву ба натиҷаҳои назаррас ноил шудааст. акнун дар оянда мақсад дорад то муваффақиятро дар мусобиқаҳои бурунмарзӣ ба даст орад. در این مسابقه جای دوم را اشغال نمودم. من طول 2 سال شد که در این ورزش جیو-جیتسو مشق کرده شده ام. من در این مسابقه 2 حریف داشتم. یک تاش رو مغلوب کردم، دیگر مرا مغلوب کرد. از این رو افتاده نیستم. ورزش برد دارد و باخت دارد.
сомон турсунзода сокини ноҳияи варзоб мебошад. Аслан ӯ машқу тамринҳоро аз риштаи гӯштини ҷудо оғоз кардааст. Дар ин ришта борҳо дар мусобиқаҳои ноҳиявӣ фаъолона ширкат варзида соҳиби медалу ифтихорнома гардидааст. Аз рӯи гӯштини бразилӣ бошад, сабқати мусобиқаи ҷумҳуравиро дар мавсими равон бо касб кардани ҷойи аввал хотима бахшид. Ба ҳамин тарз роҳхати мусобиқаи байналмилалиро ба даст овард. Дар мусобиқаи навбатӣ ки сатҳаш нисбат ба сабқати қаблӣ куллан тафовут дорад, худро гум накарду ҳарифонашро яке паси дигар бо усулҳои маъмулӣ гӯштин мағлуб кард. дар ин мусобиқа ҷиу-ҷитсу иштирок кардам, сазовори ҷойи аввал шудам. роҳхат ба чемпионат роҳхати ҷиу-ҷит ва Дубайро гирифтам. ин мусобиқаи ҷаҳонӣ аст. ман мехоҳам ки дар ҳамон ҷо сазовори ҷойи аввал гардам. аз муборизаи ҷолибу шадиди иштирокчиён маълум гардид ки намуди ҷиу-ҷитсу дар Тоҷикистон сол ба сол рушду нумои тоза мегирад ва тадриҷан сафи ихлосмандонаш ҳам зиёд мегардад. Масалан, дар мусобиқаи мазкур дастаҳо аз вилояти Хатлон, Суғд ва шаҳру навоҳии тобеи марказ низ иштирок доштанд. илова бар ин, ширкати варзишгарони ватанӣ дар мусобиқаҳои сатҳи байналмилалӣ дошта бештар мегардад. соли гузашта барои аввалин бор ҷиу-ҷитсу ба барномаи бозиҳои тобистонаи осиёӣ шомил шуд ва аз Тоҷикистон ҳам ҳуқуқи ҳунарнамоӣ карданро пайдо намуданд. мусобиқаи байналмилалӣ ба Юсуф Давлатов низ омад кард. من در این مسابقه oid ба ҷиу-ҷитсу иштирок намудам. من сазовори ҷойи дуюм шудам, аммо ман рӯафтода нестам, зеро боз рафта хуб машқу тамрин намуда боз омада боз сазовори ҷойи аввал мешавам. ман ҳамагӣ 22 дона медал дорам. 16 тояш якум, 4 та дуюм ва 2 та сеюм. дар мусобиқаи ҷумҳуравӣ даста аз ноҳияи рӯдакӣ низ ширкат варзид. инчунин бо ибтикори Федератсияи миллии ҷиу-ҷитсу дар ноҳия ҳамасола мусобиқаҳо ташкил карда мешавад. ташкил ва баргузории мусобиқа дар ноҳияи рӯдакӣ ҳам бесабаб нест, чаро ки дар ноҳияи мазкур маҳфили ҷиу-ҷитсу мавҷуд буда даҳҳо кӯдакону наврасон аз пайи омӯзиши ин нави варзиш мебошанд. илова бар ин, дастпарварони ноҳия қувваашонро борҳо дар мусобиқаҳои мухталиф муваффақона санҷиданд ва яке аз мақсадҳои чорабинӣ ҳам тарғибу ташвиқи ҷиу-ҷитсу буд. яке аз мураббиёне ки дар ноҳияи рӯдакӣ қоидаи ҷиу-ҷитсуро ба наврасон меомӯзонад, Беҳрӯз Талабов мебошад. ба мураббии ҷавон Беҳрӯз Талабов сабқати ҷаҳонии соли 2019 комёбиро ба бор овард, зеро як шогирдаш дар мусобиқаи ҷаҳонӣ аз худ таъссуроти хуб боқӣ гузошт. ба гуфти Беҳрӯз, ин натиҷа боис шуд то дар ноҳияи рӯдакӣ сафи пайравони ҷиу-ҷитсу аз ҳисоби кӯдакону наврасон бештар гардад. ман Насиро Билодин аст. ноҳияи рӯдакӣ ҳастам. ман сазовори ҷойи аввал гаштам. як ҳариф доштам ва ӯро мағлуб кардам. ман ҳамагӣ 15 медал дорам ва дар ноҳияи рӯдакӣ тӯли 4 солаш ки тамрин дорам ва номи мураббии ман Талабов Беҳрӯз ва ман миннатдориамро ба ин кас мерасонам ки маро ба ин мусобиқа овард. ман Ҳалимов Сайфиддин аз ноҳияи рӯдакӣ. мураббии ман Талабов Беҳрӯз мебошад ки ман тӯли 4 сол мешавад машқ мекунам. намуди ҷуҷитсу дар ноҳияи рӯдакӣ хеле пеш аст. чемпионҳои бисёр дорам ва он чемпионҳо дар ин мусобиқа натиҷаҳои баланд нишон доданд. ногуфта намонад ки мусобиқа дар вазнҳои мухталиф пуршиддат гузашта. барои муайян кардани ғолиб миёни кӯдакону наврасон 3 дақиқа ва байни ҷавонон то 5 дақиқа вақт ҷудо карда шуд. хурдсолон дар сабқат қувваозмои хуб нишон доданд. албатта ин аввалин ширкати эшон дар фаъолияти варзишкорияшон маҳсуб намеёфт. илова бар ин, дар сабқати ҷумҳуравӣ духтарон низ қуввасанҷӣ карданд. соли ҷорӣ дар Амороти Муттаҳидаи Арабистон шаҳри Абу-Даби чемпионати ҷаҳони расмӣ байни давлатҳо ва инчунин чемпионати ҷаҳони байни касбиёни академияҳои ҷаҳон дорӣ мегардад ки мо аллакай аз ҳоли ҳозир бошад мусобиқаҳое ки тибқи
طبق کمیته کار با جناب ورزش نزد جمهوری ترکستان برگزار گردیده شده بود گذرانده در سطح بلند و اینچنین باز این تورنیر رو هم که بخش از جشن 30 سالگی استقلال دولت جمهوری ترکستان گذرانده شدیم و ما نقشه داریم که ورزشگران رو مکمل‌تر گردانده با این چمپیون جهانی ذکر کرده شده سفربر کرده شد. яке аз дастпарвари федератсия Сунатулло Одинаев дар вазни хеш маҳорати хуби варзишӣ нишон дод. Мавриди зикр аст ки охирин мусобиқаи сатҳи ҷумҳуравӣ дошта барои Сунатулло ин сабқати шаҳрӣ буд. маҳсул дар бисёр мусобиқаҳо ширкат варзида беҳтарин шуд. моҳи марти соли ҷорӣ дар сабқати кушодаи шаҳрӣ ҷойи якумро ишғол намуд. дар оянда мақсад дорад то ба мисли Алиҷон Давлатов устоди варзиш шавад ва варзишгарони лаёқатмандро тарбият кунад. дар мусобиқаи байналмилалӣ бошад дар вохӯрии финалӣ бо бартарии зиёд ғолиб омад. аз ин лиҳоз ин сабқат барои Сунатулло хотирмон буд. ёдовар мешавем ки ӯ соҳиби камарбанди сабз аст. дар вазни 38 кило иштирок кардам ва сазовори ҷои аввал гаштам. ман ду рақиб доштам. аввалин рақибам аз шаҳри Хуҷанд буд. ӯро ман бо усули лаг додани даст мағлуб кардам ва дуввумин рақибам аз ноҳияи рӯдакӣ буд. ман ӯро бо усули лаг додани даст мағлуб кардам ва сазовори ҷои аввал гаштам. ман миннатдории калони худро ба устодам Алиҷон Давлатов мерасонам ки маро дар ин мусобиқа тайёр кард. қувваозмоӣ яке аз дастпарвари фаъоли федератсияи миллии ҷиу-ҷитсуи ҷумҳурӣ Алиҷон Шарипов низ ҷолиб гузашт. номурда аллакай дар корномаи варзишиаш қувваашро дар мусобиқаи байналмилалии ҷумҳурии Қазоқистон ва ду бори дигар дар сабқати байналмилалии шаҳри Душанбе санҷидаву шаҳдии пирӯзӣ чашидааст. гуфта намунад ки Алиҷон пештар дар нави Унифайт зери роҳбарии қиблагӯҳаш машқу тамрин менамуд. чун ба намуди гӯштини бразилӣ пайваст роҳаш дар ҷудои варзиш кушода шуд ва дар ҳама ин комёбӣ қабл аз ҳама заҳмати беандозаи қиблагӯҳаш баъдан устодаш Алиҷон Давлатовро медонад. мехоҳад дар оянда шарафи варзиши тоҷикро дар мусобиқаи ҷаҳонӣ ҳимоя кунад. агар варзишгар ба мақсад ба мусобиқа ояд ҳатман ба мақсадаш мерасад. мо мушоҳидат карда истодем ки таҷрибаи варзишгарони тоҷик нисбат ба солҳои гузашта хеле қавитар шудааст ва беҳтар шудааст ва таҷрибаҳои хуб карданд ва инчунин дар баробари ин гуфтанӣ ҳастанд ки боз ҳам ҷавонони доварони ҷавон ҳам дар ин самти намуди риштаи варзиш ҷиу-ҷитсу хеле зиёд гардида шудааст ва хуб доварӣ намуда истоданд чунки онҳо дар аллакай дар арсаи байналмилалӣ ҳам гӯем дар семинарҳои онҳо ҳам иштирок карда истоданд ва таҷрибаи хеле баланд гардида истоданд. дар мусобиқаи байналмилалӣ дастаи шаҳри Душанбе нисбат ба дигар намояндаҳо бартарӣ зиёд дошт. лозим ба ёдоварист ки айни ҳол мактабҳои ҷиу-ҷитсу анқариб дар минтақаҳои мухталифи ҷумҳуриямон фаъолият мекунад. гарчанде маркази он дар шаҳри Душанбе ҷойгир бошад, лек фаъолияти он дар шаҳри Хуҷанди назаррас аст. аз инҷост ки қуввасанҷии варзишгарони шаҳри Хуҷанд ҳам назаррас буд. Меня зовут Ризаев Самир, мне 11 лет, у меня есть 17 золотых медалей и 2 серебряных. Сегодня у нас был международный чемпионат, я взял первое место. Я хочу быть еще сильнее, я буду чаще тренироваться и буду делать над собой попытки, чтобы стать еще сильнее и участвовать в других мировых чемпионатах. طول 2 سال میشود که در این نمود جیوجیتسو مشق و تمرین می‌نمایم. خوشبختانه در این مسابقه AGP تورنیر جای اول را به دست آوردم. سه حریف داشتم. یکمین حریف من از دولت ازبکستان بود که من او را با 7-0 مغلوب نمودم. دومین حریف من از دوشنبه بود و سومین حریف من از خوجند بود. با لات دادن دست مغلوب نمودم. جای اول را به دست آوردم. ماه نوامبر در شهر ابودابی امارات متحده عرب چمپیونات جهان بین کلوب‌ها برگزار می‌گردد که من در آنجا در وزن 30 کیلوگرم اشتراک می‌کنم. می‌خواهم که در آنجا جای اول را اشغال نمایم و پرچم دولتی جمهوری تاجیکستان را بلند بردارم. мусобиқа ба Амирҷон низ бобарор гузашт. ёдовар мешавем ки Амирҷон мусобиқаи кушода
ки моҳи август сурат гирифт иштирок карда ҷоизадор шуд. аслан ӯ беш аз 2 сол аст ки нозикҳои ин нави варзишро меомӯзад. дар муддати 2 соли машқварзиаш имкон пайдо намуд то дар чандин мусобиқаҳо қувва озмоӣ кунад. аз ҷумла дар сабқати нахустин аввалин шуда қуллаи мақсудро фатҳ кард, вале мусобиқаи хотирмону фаромӯшнашавандааш дар шаҳри Абу-Даби, Амурати Муттаҳидаи Араб сипарӣ шудааст. ба ҳамдастаи Амирҷон Абдулҳақ Абдуллохонов мусобиқаи мазкур бо барор гузашт. дуюм бор аст ки сазовори ҷои аввал мешавам. ман 30 медал дорам, 20 он ҷои якум, дигараш сазовори ҷои дуюм ҳастанд. ман мехоҳам ки мусобиқае ки дар шаҳри Амудаби баргузор мешавад дар он ҷо иштирок кунам ва парчамбардори Тоҷикистон шавам. ман Мирзои Файзалӣ аз ноҳияи Масчо тӯли 1 сол машқ мекунам. дар мусобиқаи байналмилалии Тоҷикистон ҷои якумро гирифтам. дар мусобиқаи байналмилалӣ варзишгарон аз ҷумҳури ҳамсоя Ӯзбекистон низ ширкат варзид. ёдовар мешавем ки намояндаҳо аз кишвари мазкур дар солҳои гузашта ҳам иштирок намуданд. ин намуди гӯштини бразилӣ дар ҷумҳурии Ӯзбекистон навтаъсис аст. новобаста ба ин варзишгарони ӯзбек низ ҳуқуқи ширкат дар сабқати ҷаҳониро пайдо карданд. яке аз варзишгари фаъоли ин кишвар Исмоили Яқубҷонов мебошад. мақсад дорад ки аз мусобиқаи байналмилалӣ бо медал ба ватанаш бозгардад. Мне 11 лет. Я пришел из города Ташкент, страна Узбекистан. Я занимаюсь джиу-джитсу 5 лет. Занимаюсь 6 лет. Я участвовал на многих чемпионатах, в том числе в АИГе, в чемпионате Азии. И много раз занимал первые места в чемпионатах Узбекистана. Я жду свою очередь в этом чемпионате. Я очень хочу стать чемпионом в этом туре AGP. намояндаҳои Ӯзбекистон ҳам орзу доранд ки ҳамин хел турнири AGP дар ҷумҳурии Ӯзбекистон баргузор гардад ва онҳо боз омада дар ин ҷо аз мо бисёр маслиҳатҳо гирифта истоданд ва инчунин варзишгарони онҳоро ҳам хуб баромад карда истоданд дар турнири мо ва мехоҳанд ки боз ҳам ҳамин хел турнирҳо дар ҷумҳурии Ӯзбекистон ҳам доӣ гардад ва тавонем ки бо ҳамдигар дастаҳои Ӯзбекистон ва Тоҷикистон ҳамдигар иштирок кунанд ва барои баланд бароштани сатҳи касбии онҳо дар расаи байналмилалӣ озмоӣ намоем. акнун моҳи оянда аниқтараш аз 3 то 20 ноябр дар Амурати Муттаҳидаи Араб чемпионати ҷаҳон баргузор мегардад. хотиррасон мекунем ки моҳи сентябри соли равон дар шаҳри Абу-Даби сабқати осиёӣ баргузор гардида буд ва варзишгарони мо сазовори медалҳои тиллу, нуқра ва биринҷӣ гардиданд. умед аст ки сабқати ҷаҳонӣ дар пеш истода, чун солҳои қаблӣ ба даст парварони Федератсияи миллии ҷиу-ҷитсуи кишвар барору комёбиро ба бор хоҳад овард.